бисёриҳо аз ман мепурсад ки ака ҳамин ҷойнамоз ба забони русӣ чӣ мешавад гуфта. ҷойнамоз чанд вариант дорад. хуб, ман ҳамашро гуфта мегузарам, нависта гиред лозим мешавад. якум варианте ки дар литератураи забони русӣ қабул шудаги аст, ин молитвенный коврик. Молитвенный коврик ҷой намоз мешавад дар забони русӣ. дуюм варианташ коврик для намаза. Коврик для намаза. Дигар варианташ мешавад просто ҷайнамаз. Ҷайнамаз ҳамин тавр низ мегӯяд. Ва дар территорияҳои Татаристон, умуман дар Кавказия истифода мебаранд намазлик. Намазлик. Агар дарс ба шумо маъқул шуда бошад, ба видео лайк монед ва ба дӯстони худ фиристонед, то ки онҳо низ